муддати 14 сол шудааст ки бародарамро надидам. ба тариқи имо ватсап қатиш суҳбат мекунам. ин хел худашро дидагӣ нестам. падарам нав аз дунё гузашт. на худам на бародарам падарамро надид. ман 20 чанд сол мешавад ки лаззати падарро дидагӣ нестам. падарам вафот кард, надидам. манам намехоҳам ки мисли ман фарзандони манам ҳамчун бошанд. навасои дорӣ ку навасое ки тарбас чӣ нишон мебарӣ ва ишоншон метӣ анавҳора дилат ба анавҳо басӯза. фикр накун ки халқ вақте ту мурдӣ оилаи тра мебахша, авлоди тра мебахша. Не бародар, ҳеҷ вақт то вақти аз кӯдаки говарагии тра ҳеҷ вақт намебахшанд. барои чӣ? барое ки хуни ҳаром дора, хуни палид дора, аз хуни ту ҳастай. фарзандош зану фарзандаш гишна мондай, барои ҳамои бародар буромадай гап задистай. ана ҳаму и бародар имрӯз ки гап зад, гишна монд ки гап зад, будонем ки ягон ҳафта пас, ягон моҳ пас тоҷикистон ҳамаш гишна мемонад. ана ӯ вақт бисёр азоб мешава. илтимос азоб натиҳен халқи тоҷика. кор карда метонен, кор кунен, ёрдам кунен. кор карда наметонен, илтимос ҷора холӣ кунен. хай бо будагис худованд як одами дигара меора болои тоҷико дамомона. иншааллоҳ туғри меша ҳамаи корро. худованд нигаҳбонтон боша. дар паноҳи аллоҳ бошед.